рӯзи панҷшанбе дар шаҳри Исломобод чораҳои иловагии амниятӣ қабул шуданд то Сарвизири Покистон Навоз Шариф дар бинои Академияи федералии адлия ба суолҳои муфаттишон дар робита бо ҳисобҳои офшории аҳли оилааш посух диҳад. додгоҳи олии Покистон як комиссияи хосро барои тафтиши ин иттиҳом таъсис додааст. соли гузашта номи 2 писар ва 1 духтари Навоз Шариф дар санадҳои бонкие нашр шуда буд ки бо номи авроқи Панама ёд мешаванд. дар ин санадҳо номи аъзои оилаи Шариф бо миллионҳо доллар дар ҳисобҳои офшорӣ марбут дониста шудааст. моҳи апрел додгоҳи Покистон изҳор намуд ки барои аз мансаб барканор намудани сарвазир шаҳодати кофӣ вуҷуд надорад, вале қазия ба таҳқиқи иловагӣ ниёз дорад. баъди суҳбат Шариф ба хабарнигорон гуфт ки ин қазия кӯшиши бадном намудани оилаи ӯ мебошад.